салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз як видеои мотиватсионии қавӣ мешавад. барои миқа хоҳиш мекунам ки навора то ба охир тамошо кунед ва канали моро ба дӯстонтон тавсия диҳед. салом дӯсти азиз, шумо ба тамошои ҳамин навор ҳамин хел наафтидед. инро дар охири видео мефаҳмед. бинед то кая ба баҳонаҷӯӣ шахсияти худата фиреб медиҳӣ, то кая ба дигаронро гунаҳгор кардан, худата аз масъулиятро ба ӯҳда гирифтан боз медорӣ, то кая мехоҳӣ ки ҳамин хел давом ёбад. бин дӯсти азиз, дар зиндагии ту танҳо як шахсияте ҳаст ки метавонад ки инсони бузург шавад. ин шахсият худи туӣ. аммо агар ки то ба охири умрат доим мушкилиро фикр кунӣ, баҳонаро ҷустуҷӯ кунӣ, ҳеҷ вақт дар зиндагият дигаргунӣ намешавад. бин ба шиштану интизор шудани результати бузург, натиҷаи бузург дар зиндагии ту ягон чиз дигаргунӣ намешавад. бисёре аз мо шумо ҳамин хел проблема дорем ки мехоҳем ки ҳама чиз ҳамин хел якбора ба мо биёяд. якбора худованд моро чизе ки мо мехоҳем тияд. аммо ин хел нест. дигаргунӣ дар зиндагии мо шурӯъ мешавад аз қадамҳои кӯчаке ки ҳар рӯз мову шумо камакак мемонем. бин дӯстони азиз, агар ки шумо дар як рӯз 1% шахсияти худатона дигаргун кунед, фикронии худатона дигаргун кунед, дар давоми 30 рӯз шумо 30% аллакай шахсияти муваффақтар мешавед, аллакай шахсияти дигар мешавед, фикрониятон дигар мешавад, фаҳмиштон дигар мешавад. ва шумо тасаввур кунед ки агар ҳар рӯз 1% болои шахсияти худатон кор кунед, як чизи нав омӯзед, ҳавоя дар амал татбиқ кунед, практика кунед, дар як сол зиндагии шумо 365% иваз мешавад. ҳамин хел суханҳо аст ку мегӯянд ки ози ман барои ту як сухан мегӯям 365 градус зиндагита иваз мекунад, фикронита иваз мекунад. ҳамин аст. барои 365% градус зиндагит иваз шидан бояд ки ҳар рӯз 1% иваз шед. тамом. ҳар рӯз мо шумо бояд ки ҳар рӯз болои шахсияти худамон ҳадди ақал 1% ам бошад ғолиб барои 1%. ҳамин хел оҳиста дар зиндагии мо, дар кору фаъолияти мо, дар муносибати мо прогресс пайдо мешавад. оҳиста сразу натиҷа намешавад. сразу шумо наметонед ки ҳаракат кунед, меҳнат кунед, амин як рӯзда даромади $10,000 бироед. ин хел гап нест. мебахшед сразу агар шумо 10 занам гиред ва ё барои шуморо фарзанд таваллуд намекунанд. шумо дар коре ки ждат кунед. ҳама чиз вақт талаб мекунад ва ҳама чиз дар вақту соати худаш ба амал мебиёяд. муҳим он аст дӯстони азиз ки мо шумо тайёр бошем. тайёр будан дар кор. бинед ҳар рӯз 1% иваз шудан чӣ маъно дорад? ҳар як инсоният интихоб дорад. метавонад ки интихоб кунад. шумо метавонед ки як рӯзда 3 саҳифа китоб хонед ё ки нахонед. шумо метавонед ки як рӯзда 3 нафара сухани хуб гап занед ё ки назанед. шумо метавонед ки як рӯзда 10-15 дақиқа пиёдагардӣ кунед
ё ки накунед. шумо метавонед ки як рӯзда як навори омӯзиши 10 дақиқа 15 дақиқа ё ки ним соата тамошо кунед ё ки накунед. шумо метавонед ки як рӯзда 10-15 дақиқа ба варзиш машғул шавед ё ки нашавед. агар ки ҳамин корҳоро кардед, ана ҳамон 1% дигаргунӣ дар зиндагии шумо пайдо мешавад. агар ки накардед, намешавад. ҳамин сухана миллионҳо бор такрор кардагӣ ҳастем ва доим мегӯем ки барои он чизе ки мехоҳӣ дар зиндагӣ ба даст биёрӣ, ту бояд корҳоеро анҷом диҳӣ ки то ҳол кардагӣ нестӣ. ҳамин корҳода тамбалид мебиёяд, привичкада нест. бояд ки аз зона комфортат бароӣ. бояд ки аз зона комфортат бароӣ. барои шахсияти бузург шидан бояд ки дар дискомфорт худата ҳис кунӣ. мефаҳмедам ина? шахсияте шудан дар кор дар ин зиндагӣ, дар ин дунё ки ҳангоме ки шумо бо симои худ, бо шахсияти худ дохили зиндагӣ як кас мешавед, бо як шахсият ҳамсӯҳбат мешавед, баъди бо шумо вохӯрдан ҳамон одами бо шумо вохӯрдагӣ гап занад ки ин чӣ буд? ин чӣ гуфт? ин чӣ хел тавонист ки бо як сухан мара ин қадар қуввати калон кияд? мара ин қадар зиндагима иваз кунад? шахсияте бошед ки барои ворид шудан ба зиндагии дигар кас вай зиндагиро аз пештара зиндагиаш дида хубтару беҳтар карда тонед. ҳамон шахсията аз шахсияти пештараш дида хубтару беҳтар карда тонед. ҳама мехоҳанд дунёро иваз кунанд, аммо ҳеҷ кас хоҳиши иваз кардани шахсияти худашро надорад. мефаҳмед? ҳама мехоҳанд дунёро иваз кунанд. аз дунё иваз мешавад дар он ҳолате ки мову шумо фикронии худамонро иваз кунем. барои он ки чашмони мо он чизеро мебинад ки фикри мо позволят мекунад. болои худатон кор кунед. аз кӯчактарин қадамҳо сар кунед. дар як рӯз 2 дақиқа китоб хон. агар дар ҳаётот китобхон набошӣ, 2 дақиқа китоб хон. дар ҳаётот варзиш кардагӣ набошӣ, як тарҷумани зан. дар ҳаётот табассум карда наметунӣ, хандида наметунӣ, кӯшиш ки як нафар дар қалам дар як рӯз табассум кун. агар як кас ба сухани хуб вабше гап загӣ нести, общительни одам нести, доим қавақҳо дохтагӣ, кӯшиш ки як рӯза як нафар қадиалакай ақалан чеҳраи кушода дошта бошу, як сухани хуб гап зад. оҳиста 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 постепенно ҳамин чиз калон шудан мегирад, одат шудан мегирад. бовар кунед, барои муваффақ шудан шумо дар кор несте ки кӯҳ килан кунед. шумо просто дар коре ки ҳамун корое ки обичниян, ҳаматон медонед ҳамун корора ки чӣ кор кандан дар кор, ҳамун корора донистан и кардан дар кор. сраза не. агар ки шумо дар ҳаётон китоб нахонда бошед, сраза гиред як китоба сраза 10 саҳифа хонед, дар ҳаётон наметавонед хонда. 2 ҷумла мехонед, меги китобхонӣ барои ман набуда, ҳеҷ чиз нафаҳмидам. барои ки непривична ин кор барои шумо. лекин агар шумо аз 2 дақиқа китобхонӣ сар кардед, мозга фиреб карда мешавад. мегӯ ки ҳозир ман 2 дақиқа китоб мехонам, тамом, бо айпад як кор дига мешам. 2 дақиқа ба варзиш машғул мешам, 2 дақиқа ми навори мотиватсиониро тамошо мекунам, тамом. оҳиста оҳиста 2 дақиқа 2 дақиқа 2 дақиқа 2 дақиқа ҳамин мозги шумо одат мекунад. чӣ хеле ки мозги мо шумо барои хоб рафтан, барои тамбалӣ кардан, барои баҳона ҷустан, барои дигарро дар нокомиҳои худ гунаҳгор кардан одат кардагӣ ҳастай, ҳамин кородам осо осо одат мекунед. барои чӣ мо фақат китоб мегим, фақат видеои мотиватсионӣ омӯзишӣ мегим, барои чӣ фақат варзиш мегим? барое ки просто як китоб хондан қати шумо зиндагитон алиш карда наметонед. лекин як китоб метавонад ки барои шумо як идея тиҳад, як фикре тиҳад ки ин фикр дар ояндаи наздик метавонад ба ососи зиндагии шуморо иваз кунад, фаҳмиши шуморо, гуфтори шуморо, кирдори шуморо дигар кунад. ҳамин чиза хуб дарк кунед азизони дил.
باوری دارم که کمی هم باشد شما موتیواسیا گرفتید. قانون را فراموش نکنید. هر روز 1% شخصیت خودمون را بالاش کار میکنیم، عوض میشیم، در یک ماه 30% دیگرگون میشیم، الکی در یک سال 365%. تماما دیگه شما رو شناخته نمیشود. تماما شما آنالیز کرده میبینید که زندگی شما 10 چند از یک سال پیشنهاد دیده خوبتر و بهتر شده است. این هم برای شما 200% گارانتی داده میتونم. سلامت و سربلند باشید. خداوند نگهبانتان باشد و یار و مددگارتان.